салом алайкум бародарои азизам. маккаса худо кунад хуб бошен, саломат бошен, зинда бошен. ва як масъале аст ки яъне ризқи рӯзӣ, яъне худованд чаро касеро бисёр дода ва маро надод. хуб бародарои азиз, он худои тавонгарат намегардонад, маслиҳати ту аз ту беҳтар донад. бале, худо ки натад наметад. бародари азиз, агар ҳар қадаре ки меҳнат кашӣ, заҳмат кашӣ, агар худо надод, наметад. аз дасти ту ҳеҷ чиз намеояд. пас бисёр талаб макун. ҳар лақмае ки худованд бар ту дод, ба он шукр бугӯ. назди Парвардигор шукр бугӯ ба ҳар лақма, ба ҳар ҳоле ки ҳастӣ. хуб, як қиссае аз имом Ҷаъфари Содиқ. як рӯз як ҷавоне дар дасташ як себ дошт ва имом Ҷаъфари Содиқ аз роҳ мегузашт. он ҷавон мехост ки имом Ҷаъфари Содиқро масхара кунад, яъне ки дар даст себ дошт ва гуфт ки озе аз имом мепурсам, агар гӯяд ки насибат ҳаст ҳамин себ, ман себро мепартоям. агар гӯяд ки насибат нест, ман онро мехӯрам. хуб бубинӣ, як масхара аст. вақте ин саволро ба имом Ҷаъфари Содиқ дод, имом Ҷаъфари Содиқ чӣ гуфт? хуб, имом буд, аз ҳадисҳои паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ва дини ислом ва қуръони азимушан бохабар буд. гуфт агар ҳамин себ аз ҳамин ҷаҳат поён рафт, хуб, насибат ҳаст, агар нарафт нест. маълум аст. агар себ, имом Ҷаъфари Содиқ ҳамин ҷавоб дод, агар себ аз ҳамин ҷо поён рафт, насибат ҳаст, агар нарафт нест. хуб, ба ҳар чизе ки Парвардигори олам додааст бояд шукр кунем ва ҳама вақт шукргузор бошем. ҳама вақт ризқи ҳалол бояд талаб кунем аз Худованди мутаол ва ҳама вақт бо зикри худо бояд бошем. як марди назди ҳазрати Мусо омад ва аз ҳазрати Мусо гуфт ки эй Мусо, як дуое кун ки ман сарватманд шавам. хуб, аз ҳамин наск нахатхӯрӣ безор шудем, дигар ҳар рӯз наск нахат мақсад мехӯрем. як дуое кун, дуоат қабул мешавад, ту паёмбар ҳастӣ. дуо кун ки мақсад сарватманд шавам. хуб, ҳазрати Мусо дуо кард, ин мард сарватманд шуд, бой шуд. хулас, аз ман чанд қадар гузашт. як рӯз ба як роҳ мегузашт ки як касро бояд дар дор овезон мекарданд. ҳазрати Мусо пурсид, ин мард кист? як мард дар онҷа ҷавоб дод ки ин мард аз ҳазрати Мусо хоста буд ки барои як кас дуо кунад ва ин сарватманд шавад. ҳазрати Мусо ҳам дуо кард, ин сарватманд шуд. болое ки Худованди мутаол ҳамаи сарвата дод, пул, мол, бойгарӣ, зану фарзанд, ҳама чиз дод. болои ин мард чикор кард? зино кард. пул бисёр, бойгарӣ, сарвату давлат ҳисоб надорад. пас даст ба зино заду дастгир шуд ва имрӯз бояд қатли ом шавад, қатл шавад. ин бои ҳамар каса намепарварад. пас ҳар чизе ки худо бар ту дод, бо ҳамо қаноат кун. агар дод, неъмат аст, надод ҳам зиллат аст, над ҳам наметиҳад. лекин худованд ҳеҷ инсонро бериск накардааст. камриск кардааст, аммо риск бериск накардааст. ҳеҷ вақтро бериск намемонад. худ ба худ тасаввур кун ки дар як ҳолате ҳастӣ ки ҳеҷ имконият нест. ҳатто вақтҳое аст ки дар як мушкилӣ ҳастӣ, ҳайрон мондаи аз куҷо ҳамин мушкилиро бояд ҳал кунӣ. лекин аз як тараф Худованди мутаол мушкилитро ҳал мекунад. пас
ба ёди худо бош, салавот ба пайғамбар салаллоҳу алайҳи васалам ҳама вақт бифирист. ҳеҷ вақт дар ҳеҷ мушкилӣ дар намемонӣ. рӯзе пайғамбар салаллоҳу алайҳи васалам хона нишаста буд. ҳазрати фотима омад, гуфт ки ё падар, барои ман як канизе биде, то ҷава, донаҳои ҷава, яъне ки ҷав хас дорад, хасоша бояд тоза кунанд, ҷава бояд тоза кунанд. пайғамбар салаллоҳу алайҳи васалам гуфт: эй фотима, агар хоҳӣ зиндагият осон шавад, тасбеҳ бисёр бигӯ. тасбеҳ дар ҳар намоз бисёр бигӯ. яъне 33 бор субҳаналлоҳ, 33 бор алҳамдулиллоҳ ва 33 бор аллоҳу акбар. тасбеҳ бисёр бигӯ, зиндагият осон мешавад. таваккал ба худованди пок, таваккал ба парвардигори пок, ба ҳар неъматаш қаноат, бурдборӣ, файзу баракат ба дастархони ҳаматон. худоҳофиз, дар амони худо. комментарийҳои хуби шуморо интизорем.